Барои реклама нигаҳ кунед, ки мо иҷо рафтаистем. Як шиносай хунуша бояд бифурӯша. Ҳозир тамошо кунед. Инҷа ғармай ғарм. Ассалому алайкум, падарон, модарон, бародарон, хоҳарони азиз, касоне ки дар Москва ва Московский область кор ва фаъолият мекунед ва хоҳиши гузаштани границаи Қазоқистонро доред бо мошинҳои наву замонавӣ, аз ҷумла Прадо ва Киа Оптима, марҳамат, ба номерҳои дар болои экран занг занед. Акай Наҷибло шуморо ба хости Худованди меҳрубон саҳат саломат ба границаи Қазоқистон бурда, боз ба ҷоятон бармегардонад. Салому алайкум, бародарони азиз. Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ дар ноҳияи Рашо, анами зани кабутияйко, анами толори варзишӣ. Ана, бародарон, нигаҳ кунед. Ай ҳамин ҷа меврой, раҳи мошинай, инам хеле рост меой, инам раҳи мошин хати меой. Ҳо, ана инҷада деэтажаи зарда диде, деэтажаи зард. Ай пушти ҳами деэтажа дабараки ҳаму хонаи фурӯшона, крышаш сирх ҳаста. Ина да пушти ҳаму крышаш сирх хонаи фурӯшиай. Ҳозир мерем, ай пеш нишон метиҳем, чанд хонаай, чанд қа участкашай, даруни хонаҳо, берун, ҳамаша нишон метиҳем, бародарон. Хонаи фурӯшӣ дастроша мефурӯшаш, беҳад арзона. Ина ба муаллимое, ки дар ҳамин донишгоҳ дарс метиҳанд, ё ки инами мақсад касе ки боша, ина харидор, хонаҳои беҳад ремонт, чёткай. Ина донишгоҳ, ина қарибак мумкин бигире барои ҳамин донишҷӯҳо. Чиш мени хобгоҳош метӣ. Хайна, ҳозир мо дар ин баландӣ чахидагием, ки бимоя, мақсад ҳамаш диёр боша. Ҳозир мерем, бо ай наздик, ай дарун ҳамаша нишон метиҳем. Худованд нигаҳбон боша. Нигаҳ кунед, барои реклама як ҷура мубгем, чанд қа боло чахидагием даи кӯҳи санг. Остановка, раҳи главный, ина мошино мераванд. Ина раҳи кӯчаи мақсад ами хона, ин хел меой, ин хел меой, ҳозир баробар мерай. Нигаҳ кунед, инам ду этажаи зарди нишон додем, гуфтем, ай пушташ инам ду этажа. Ҳозир ҷа ҳафтова камтар дазияму тов мехӯрем. Ҳозир бо ҷо бирем, бо камера менем. Ина қариб омадем. Ина ду этажаи зард гуфтем, ина инҷа кӯчаи ҳамо хонаи гуфтагӣ мешавад. Ина, бародарони азиз, крышаи хона, ина сангдеволаш, ина дарвозаш. Ана медрӯем, бародаро, ина медрӯ. Инҷа автобус аст. Ма дароз участкаш. Ана ҳозир ҳамин хона якам сар мекунем. Хонаҳоро пешаи видео сар кардан бигем, ки дуташ 5,5 да 4, дуташ 5 да 4, якташ кухниш 3 да 4, яъне ки панҷ хона ҳай, як хонаш ремонт дора. Ин ҳамин хонае ки мебинед, меҳмонхона. Ина нигаҳ кунед, айдараш медорем, дарош ҳамаш нав замонавӣ. Ина инҷа меҳмонхона. Свеча гиро кунем, ин чанд намуд бо ранг метиҳад. Бародарони азиз, Сорбон филм аз ноҳияи Нуробод аз мо шумо хоҳиш кардан, 524 подписчик дорад, биёй ҳамира 1000 подписчик менем. Ина ман якм худам подписаться кардам. Бародар, касе ки дар каналаш медрой, дар таги комментариёш бинависед: аз номи канали Ғармлайф омадем. Ҳар намуд прикол, кӯҳу пушта, бисёр видеои чётко дора. Якча мемонам, камакакша бинед, баъд худтон, ссылкаш дар якм комментария мешавад, бо худтон тамошо кунед. Давом шавад. Ина нигаҳ кунед, ки дизайни хона чӣ хел чётко ай. Плита, милта, стол, чизе ки ҳаста, ҳамиҷа мемона, мақсад. Ина ҳами ҳамаш чётко акай, таксари максариш ҳамаш нав нав. Хонара кардагиан, ҳоли успети, мақсад бигӯем, зиндагӣ кардагӣ нестанд, срочно бояд бифурӯшанд шу. Хай, ина хонара меҳмонхона шуда. Ина оинаш, ина пардоаш, пардои ҳамун бигӯем, ки наву замонавӣ. Ака, хонара мегирӣ барои зиндагӣ, беҳад чёткай, ов дора, мақсад. Ҳозир бо хонаҳои дигариша нишон метиҳем, беремонтан бигириш, мақсад, ё ки студентҳоро мешинонӣ, ё ки зиндагӣ мене. Бо параволи як хонаи дигара оша нишон метиҳем, майдаҳакай. Инҷа якум хонаш буд, инҷа ҳозир медиҳем, ёш беремонтан. Мақсад, ай панҷ хона иборатай гуфтем. Инаи тризуҳош ҳамас пластик, даро дарои нави замонавӣ, мақсад, хайри мо надоранд, ҳоли дурмадагӣ бигем, оқа зиндагӣ каргӣ нестанд, як 5-6 моҳ шид. Инаи Дуюм хунаш, сеюм хунаш, якумаш рост карги дод, ижду инаиш сайраси инҷа калидорак, инаиш чорумаш, инаиш чорум, анаиш панҷум, инаи хонаи панҷумаш. Ина. Ана ка иҷа меброем. Инҷа шатакам дошт, шатапоя меге, лестница меге, намедонам, ина иҷа. Ҳозир мерем тарафи ов, инаи овшай. Ман аз роҳ иҷа аловхона дора, аловхона меге. Ҳозир ҳамара як лав нишон медиҳем. Ина инҷа медрой, иҷа короче иҷа ҳоҷатхона, инҷа анҷомхона, меҳезам, кимир ягон чизта мегирӣ. Иҷа меои ҷура бародаро, танур дора ина. Танур 100%. Ина инҷа аловхонаи даруну берун ҳами хеле айбафинам инҷа. Ана инҷа омадагӣ, ина ова нигаҳ кунед ки овуш гап да ҳами ова, бе ов ҳаёт нест, нигаҳ. Ида иҷараст. Нигаҳ. Яххай. Ина ов. Ов шарасмени. Ана ҷура иҷа и анҷомхона. Ҷой ҳам сандуқ чойники пиёлава. И кавротана ки намефурӯшанд. Беғарзи ҳамин дигар чизе ҳаст дар фурӯш. Аробаам ҳамиҷа дег дег таштак. Инҷа бо хона доштааст. Метавонӣ ки инҷа баня. Дар мебои сразу баня. Ана ҷуро инҷа ҳам, ҳо инҷа ҳам ремонт соз аст ку. Инҷа метавонӣ ки студентҳоро бигирӣ ё ки уҷа бигирӣ, студентҳо иҷа хеле зиндагӣ кунӣ. Инҷаро ҳам ҳамин ремонташ ба талабот ҷавобгӯ. Ина печка задагӣ, хонаи майдаҳаки чотка, ина телевизор, холодильник. Ана ҷураи ман ке бошед, меғарзи ҳамин кавароташ ҳамаш дар фурӯш. Ана ка чӣ хеле ки гуфтем, инҷа бо ҳезум доштааст ба фикрам. Ҳо участкаи ҳами аз ин пушти олохонаи пушти хона қати ҳами хел 12 сотиқа дар бар мегира. Хона 5 дар хона ҳай, алохона дарун ба дарун, ҳоҷатхона, боз мақсад склад барои ҳезум, мақсад ин инҷа. Ҳо ин инҷа баня, ин инҷа анҷомхона бо барои чойник пиёла, уҷа бо дута хонаи дарун ба дарун барои зиндагӣ. Инҷа гуфтем 5 дар хона ҳай, дуташ 5.5 да 4, дуташ 5 да 4, якташ 4 да 3. Трезо ҳама 100% шкатур кардагӣ, просто ҳами краскашу мондагиай, тамом бигем. Хай хитон дидед дар камераи аввал 12 сотиқ, баъд 1000 2000 мумкин. Хай ӯ соҳиби хона бо худаш қатитонга мезана. Касед ки мақсад харидори бинависед дар комментария. Касед ки мақсад харидор нести, бисёр бародарон мана дар комментария менависанд ҳамин хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рашт. Ман ха бародарон, аз шумо як хоҳиш, дастрош наи бародар бояд хона бифурӯша, видеоро лайк монед, дар комментария бинависед, то ютуб амира паҳн кунад, бисёри одам бина. Мумкин ам одамои хона мекоҳанд, ба сабаби мо шумо соҳиби хона мешаванд ё ки мақсад мехаранд, зиндагӣ мекунанд. Ин ҳам кори беҳтаринае. Худованд ёру мададгор ту боша. Ин ҳама дар бораи хона бо чизере ки мақсад нафаҳмиде мепурсе, ов дора, ҳоҷатхона, аловхона, танур, анҷомхона, онҷа ду хона дарун ба дарун ремонт чотка диде, баня. Ин инҷа 5 хонаи дигар, меҳмонхонаш айму сари дар айму сари раҳ медрой, меҳмонхона уна парда марда ҳамаш 100% ремонт капитални кардагӣ. Хай ина инҷа боз симин блок ҳаста, ягон чай марғун рост мекунӣ, касе омади қим ҳаста, ина инҷа рек пек ҳамаш ҳастай. Занг бизанед, Худованд ёру мададгор. Ба донишгоҳ қариб.